ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамаи шумо хушомадед ба канали мо. Имрӯз фақат як влоги бомазза ман шумо омода кардам дӯстон. Ҳамаш оиди ана ҳамин пухтупаз ва чизҳои болаззат. дӯстони азиз, пеш аз оғоз намудани влог мехоҳам шуморо бо як духтари тоҷик ки дар Корея қарор дорад шинос намоям. Марҳамат, ба канали ин духтарак подписатсия кунед. Боз дар комментария ссилкаи ютубашро ман закрепить мекунам дӯстон. Беҳад видеоҳои необычне мемонад, ҳаёти ҳаррӯзаи Кореяро ба шумо нишон медиҳад. Инчунин хӯрокҳо, ҷобаҷо намудани хӯроквориҳоро ба шумо нишон медиҳад. Ҳар намуд пухтупазҳои кореягиро баҳри шумо нишон медиҳад дӯстон. Беҳад видеоҳои аҷоиб, ҷолиб баҳри шумо омода кардагиаст. Марҳамат духтарако, бонувон подписатсия кунед, аз номи ман салом расонед. Шумо боз метавонед аз ҳаёти Корея як чизи нав омӯзед, аз хӯрокҳояш, аз ҷобаҷогузории хӯрокҳо дар яхдон ва инчунин ҳаёти ҳаррӯзае ки дар Корея аст шумо бохабар шавед дӯстон. Марҳамат, як духтари тоҷикӣ ки дар Корея ҳоло қарор дорад, дастгирӣ намоед. дӯстони азиз, чӣ тавре ки мебинед, дастархон омода шудагӣ аст. Мо инҷо котлет омода кардем, котлети гӯшти дӯстон. Касе мехоҳад рецепташро донистан ба ман нависед дӯстон, ман ҷавоб медиҳам комментарияҳо. Ин жареный котлет, як дастархони идона тайёр кардаги будем рӯзи 8 март, рӯзи ид дӯстон. Ҳамин дар гирди ҳамин хонавода оилаи худ нишастагӣ будем. Камтар пухтупаз кардем. Ана ин пухтупазҳоро бошад ба ман фиристодан дӯстон. ин ҳамаш пухтупазҳои хушдоманам мебошад. Дастони моҳир доранд ва якас анам хел пухтупазҳои болаззат тайёр мекунанд. Фақат ана инаш бошад пироги турецкӣ бо гӯшт, беҳад болаззат буд. Инчунин боз ба ман тӯҳфа равон кардан аз кафе Аҳсан. ана ин гуна эклерҳо, беҳад эклери болаззат аст дӯстон. Касе ки дар Тоҷикистон аст метавонад барои худаш дастрас кунад. доставка доштен, беҳад назк, болаззат, мулоим ва кремашам креми заварной будааст. беҳад болаззат буд дӯстон. як рӯзи хуб доштем, кати оилавода идро назк гузарондем. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо омади моҳи шарифи рамазон муборак бошад. илоҳо ҳамае ки ҳар яки шумое ки рӯза мегиред, рӯзаҳои шумо қабул шавад, дуоҳои шумо қабул шавад. дӯстони азиз, ана ба шумо тамошои хуб. дӯстони азиз, мастирок дар назди хонаи модарам наздик аст. анамҷо даромадам, боз анам хеле тарелкаҳои фасонро дидам, ҳавасам омад дӯстон. харидам, скидочки будааст дар онҷо ҳозир не, аллакай тамом шудагист, дар ҳамон пеш аз ид буд. ина харидам дӯстони азиз. баъд якта манхалин пасуда харидам. вақти кино тамошо кардан мағзуча аз дарунаш ба монда хурда тамошо карда мешинед. баъд кондитерский шприц харидам барои крем ва безеб шудагӣ буд дӯстони азиз. ана ҳамин чизҳоро харид кардам дӯстон. баъд якта корзиночка барои хлебница харидам. бисёрам халин тарелочка, манхали таҷҳизотҳо барои кухня бисёрам хушрӯ доштем дӯстон. ам хел ҳавасам омада рафт. насиб бошад боз равам мехарам, бо шумо ба нишон медиҳам. ана инҷа бошад дӯстони азиз Нур галери. ин дар ҳаят реҷенси, меҳмонхонаи ҳаят реҷенси дар ошёнаи дуюм қарор дорад магазинашон. ин ҳамаш фурӯшӣ аст дӯстон. дастакӣ кашидагӣ, рассомӣ, манамин баъд ҳар гуна ана браслетҳо, чаллаҳо, манам хеле чизҳои серебристи тайёр кардагиам, лекин беҳад нархаш қимат аст дӯстон. инҷа тамошо рафта будем. баъд ҳар гуна халин либосҳои чи миллӣ ранги ва камзулчаҳо, манам хеле чизо дорад. агар ягон кас ба тӯҳфа гирифтанӣ бошед, марҳамат аз ҳаминҷо харидорӣ кунед. ҳар гуна сувенирҳо доранд. магазинашон беҳад магазини хушрӯ дӯстон. чизҳои нағз доранд. ҳамаш ҳамин дастакӣ тайёр кардагӣ дар ҳамин Тоҷикистон.
як картинкаш дӯстон беҳад қиммат аст. Майда ҳар картинкаша пурсед мумкин ягон 10,000 сомонам хел аз 10,000 сомон қиммат. Мани тарелкачош беҳад хушрӯ дӯстон, лекин нархаш қиммат аст ино ҳамаш. баъд хай ман хостам шумо ба камтарак нишон диҳам. ана ҳаминҷаям. ана баъд ман хеле шарфакҳои хушрӯ дорад дӯстон. барои худам ман харидам, ҳоле нишон медиҳам дар влоги оянда. баъд мани косаҳошон беҳад хушрӯ дӯстон. хеле чизо мисол дигар магазин ба ёфта намешад да, ино худашон тайёр мекунанд, ҳаминҷа мефурӯшанд. ана хеле гӯшворҳо беҳад хушрӯ аст. сангҳои қиматбаҳо кати тайёр кардагӣ ҳастанд. ҳамҷа рафта гирдем дӯстон. баъд дӯстони азиз мо роҳ ба сӯи хона хостем ки камтар ширинӣ харем аз магазини торт ва баъдан хона равем. ин буд як влоги имрӯзаи мо дӯстони азиз. раҳмати калон ба дастгирии ҳамаи шумо. бо влогҳои ман бимонед. то наворҳои дигар, хайр.